дар организми инсон равандҳои гуногун ба амал меоянд, ки барои таъмини ҳаёт муҳиманд. дар сурати вайрон шудани мубодилаи моддаҳо ва норасоии маводҳои барои фаъолияти бадан зарурӣ, шахс гирифтори бемориҳо мегардад. сактаи мағзӣ вайроншавии шадиди раванди таъмини хуни мағзи сар аст, ки боиси осеб ёфтани бофтаҳову рагҳои майна ва вайроншавии фаъолияти онҳо мегардад. ба ин бемориҳо сактаи камхунии мағзи сар, сактаи хунрезии мағзи сар ва сактаҳои омехта дохил мешаванд. бемориҳои рагҳои хунгарди мағзи сар аз ҷиҳати фавт дар гурӯҳи бемориҳои сохтори гардиши хун пас аз бемориҳои дилу рагҳо ҷойи дуюмро ишғол мекунанд. олим Вилям Гарвей соли 1628 дар бадан чӣ тавр ҳаракат кардани хунро омӯхта, вазифаи дилро ҳамчун интиқолдиҳанда ва кашишдиҳанда муайян кард ва раванди гардиши хунро тавсиф намуд. ин кашфиёт барои омӯзиши сабабҳои сактаи мағзи сар ва нақши рагҳои хунгар дар ин раванд замина гузошт. олими дигар Рудольф Вирхов дар фаҳмидани омилҳои ба вуҷуд оварандаи сактаи мағзӣ саҳми назаррас гузоштааст. вай истилоҳҳои тромбоз ва эмболияро пешниҳод кард, ки онҳо то ҳол дар ташхис, табобат ва пешгирии сактаи мағзӣ нақши калидӣ доранд. ӯ инчунин муайян кард, ки тромбоз ё баста шудани рагҳои хунгард на аз илтиҳоб, балки аз тангии девораҳои рагҳо дар натиҷаи зиёд гардидани холестерин дар таркиби хун ба вуҷуд меояд. сактаи мағзи сар аксар вақт дар беморони аз 60 сола боло бо нишондоди сактаи миокард, бемориҳои тарбодии дил, вайроншавии тапиши дил ва диабети қанд рух медиҳад. ин амуди бемориҳо сабабҳояш гуногун мешаванд. якумаш бемориҳои фишорбаландӣ, дуюмаш бемориҳои дил, сеюм бемориҳои рагҳои хунгард, чорум бемориҳои хун, панҷум камҳаракатӣ, и бемориҳои диабети қанд, хоб осебҳо, боз фарбеҳӣ, истифодаи маводҳои тамоку, истифодаи аз меъёри зиёди маводҳои спирти, нодуруст хоб кардан, истироҳати хуб накардан, хоб боз инчунин дар натиҷаи бемориҳои дигар ба амал меояд. ва нагуфта монад, ки ин бемориҳо шакли асосии ин бемориҳо чун се намуд мешаванд, яъне аст ки сактаҳои камхунӣ, яъне маъни он дорад, ки дар натиҷаи маҳкам шудани раги хунгард дар мавзеи муайяни майнаи сар ба амал меояд. дуюм сактаҳои хунрезӣ, ки боиси кафидани девораи рагҳои хунгард ва рафтани хун ба ҳавзаҳои муайяни майнаи сар ва инчунин сактаҳои омехта мешавад, ки дар натиҷаи сактаи камхунӣ ё хунрезӣ мешавад, ки дар мавзеи сактаи камхунӣ дар хунрезиҳо пайдо мешавад, ё дар мавзеи гирдубанои сактаҳо, ки дар мобайни сактаҳои хунрезӣ сактаҳои камхунӣ ба вуҷуд меояд, ки и ба шароити муҳайё омадан ба мавзеи ҳамон майнаи сар ва тағйиротҳои рагҳои хунгард, яъне бо маҳкамшавӣ аз ҳисоби хунрезӣ ё бо кафидан аз ҳисоби вайрон шудани девораи рагҳои хунгард ба амал меояд. сабаби маъмултарини хунравии мағзи сар фишорбаландӣ мебошад. омилҳои дигар хунравӣ дар натиҷаи атеросклероз, бемориҳои хун, тағйироти илтиҳобии рагҳои мағзи сар, заҳролудшавӣ, авитаминоз ва ғайраҳо ба шумор мераванд. омилҳои асосии патогеникии хунрезӣ фишори хуни шараёнӣ ва буҳронҳои фишорбаландӣ мебошанд, ки дар онҳо кашишхӯрӣ ё фалаҷи рагҳои майна ва артериолаҳо ба амал меоянд. вайроншавии мубодилаи моддаҳо, ки дар маркази ишемия ба вуҷуд меоянд, ба номуташаккилии девораҳои рагҳои хунгард оварда мерасонад. инчунин хунравии диапедез вуҷуд дорад, ки он раванди баромадани ҳуҷайраҳои хун тавассути девораҳои капиллярҳо ва рагҳои хурд аз сабаби вайрон шудани тонус ва гузариши онҳо буда, махсусан ҳангоми илтиҳоби бофтаҳои атрофи ин рагҳо мушоҳида мешавад. асоси буҳрони фишорбаландӣ метавонад васеъшавии якбораи рагҳо ба афзоиши ҷараёни гардиши хуни мағзи сар аз сабаби вайрон шудани худтанзимкунии он ҳангоми баланд гардидани фишори хун бошад. дар ин шароит рагҳо қобилияти танг ва васеъшавии худро гум мекунанд. дар зери фишори баланди хун на танҳо артерияҳо, балки капиллярҳо ва рагҳо низ аз хун пур мешаванд. ин гузариши рагҳои хунро зиёд мекунад, ки
ба диапедези плазмаи хун ва эритроситҳо оварда мерасонад. мо ҳамчун асабшинос ҳаминро гуфта метавонам ки бемориҳои фишорбаландӣ ҳаст ва фишорбаландӣ аломатӣ аст ва фишорбаландӣ дар натиҷаи пайдошавии бемориҳои дигар узву. яъне ки шахсе ки гирифтори бемории фишорбаландӣ аст вай омили хавф барои пайдо кардани сактаи майнаи сар дорад. яъне дар айни ҳол шахсоне ки гирифтори бемории фишорбаландианд онҳо табобатҳои зидди фишорбаландиро қабул мекунанд ва шахсоне ҳастанд ки табобатҳои зидди фишорбаландиро баъзе ҳолатҳо худсарона манъ мекунанд ё боиси ягон асабӣ шудан ё боиси пайдошави ягон бемориҳои дигар ки дар натиҷаи таъсир кардан бо якбора баландшавии фишори хун ба амал меояд ки дар ҳолати кӯмаки аввалияи фаврӣ сари вақт нарасондан ё нодуруст расондан ё назорат накардан бисёртар аз тарафи беморон дар натиҷаи баландшавии фишори хун яъне назорат накардан аз тарафи худи беморон аз тарафи волидайнои онҳо мешавад ки дар натиҷа оҳиста оҳиста омада аворизи худ ба намуди сактаҳо ки дар натиҷаи агар пайдо шудани мавзеъҳои тромб ё ки сурат дар рагҳои хунгард бошад ки ба канда шудан ё ба рафтан дар мавзеи муайяни майнаи сар маҳкам шудани хунгард ё боиси вайрон илатнок будани девораи рагҳои хунгарди майнаи сар дар натиҷаи фишорбаландии шараёнӣ метавонад боиси кафидани раги хунгард шавад ки ба намудҳои гуногуни инсулт оварда мерасонад. сактаи майнаи сар гуногун мешавад. сактаи мағзи атеротромботикӣ чун қоида дар заминаи атеросклерози рагҳои калон ё миёнаи мағзи сар ба вуҷуд меояд. инсулти кардиоэмболӣ вақте рух медиҳад ки артерияи мағзи сар пурра ё қисман бо эмболия баста мешавад. сактаи мағзии гемодинамикӣ бо омилҳои гемодинамикӣ, паст шудани фишори хун ё коҳиши ҳаҷми дил ба вуҷуд меояд. инсулти лакунарӣ бошад дар натиҷаи осеби рагҳои хурди сурохшаванда чун қоида дар заминаи фишори баланди хун тадриҷан дар тӯли якчанд соат ба амал меояд. сактаи нави микрооклюзияи гемореологӣ дар сурати мавҷуд набудани ягон бемории рагҳо ба амал меояд. дар рушди сактаи камхунӣ вайрон шудани хосиятҳои реологии хун яъне часпакӣ ва устувории сохтори он ва вайроншавии рагҳои асосӣ нақши муҳим мебозанд. сактаи камхунӣ аксар вақт ҳангоми танг ё баста шудани рагҳое ки мағзи сарро бо оксиген таъмин мекунанд инкишоф меёбад. дар натиҷаи нарасидани оксиген ва маводи ғизоӣ ҳуҷайраҳои майнаи сар мемиранд ки дар ин ҳолат фаъолияти он суст шуда боиси фалаҷи узвҳои гуногун мегардад. беморӣ мешавад ки сактаи камхунӣ намуди кардиоэмболический, атеротромботический, гемодинамический, гемореологический ва атеротромботический мешавад. ин чӣ намуди беморӣ аст? Кардиоэмболический намуди сактаи камхунӣ вобаста аз бемории дили ҳамун бемор сакта рух медиҳад. табобат накардани дил, табобат накардан ҳамун аз фишорбаландӣ, эътибор надодан ба кори дил, ин сактаи майнаи сар рух медиҳад. ҳаст ки гемодинамический, гемореологический ё вайроншавии гемодинамикаи хун, гемореологияи хун вайрон мешавад. аз ҳисоби вайроншавии гемореологияи хун бар майнаи сар ва бемории хун ҳастааст. сабаби бемории хун дар майнаи сар сакта рух медиҳад. аз гемодинамический як беморӣ, як намуди сактаи майнаи сар аст ки вақте ки вобаста аз ҳамун беморӣ фишорбаландӣ бисёр паст намудани фишори хуни бемор аз динамикаи фишорро вайрон кардан дар майнаи сар нарасидани хун ба бемор сактаи майнаи сар рух медиҳад. ҳаст атеротромботический ва худаш атеротромботический аз ҳосил шудани тромб бар хун оварда бар сактаи майнаи сар мерасонад.
бо лакунарниш як намуди инсулт аст ки инсулти майда меҳисобанд ё ки инсулти гузаранда. این نمودی سکته کمخونی است. سکته خونریزی دو نمود میشه. میشه سکته خونریزی داخلی مغزی، میشه سکته خونریزی زیر پردوی. میشه که همون در مابین مغز سر میشه شرايين ها کفیدن شرايين ها و سکته خونریزی میرسد. این سببش فشار بلندی، اما انیوریزم میگن، اما تولد انکشاف نیافتن همون رگ‌های شرايين‌های معاینه سر و آورده میرسوند به سکته خونریزی داخلی مغزی هست که سکته خونریزی زیر پردوی میشه. بعد از آسیبی بیمار میافتد، اون تراما میشه، کتا تراما میشه، افت تراما میشه. بعد از تراما همون بعض سوبدورال چست معاینه سر خون جمع میشه. میگن که بیماری سکته خونریزی زیر پردوی میشه. сактаи мағзӣ бо аломатҳое зоҳир мешавад, ки ба дигар маризиҳо монанд ҳастанд. масалан дарди сар, беҳолию бемадорӣ, дилбеҳузурӣ ва ғайраҳо. барои муайян кардани сактаи мағзӣ озмоиши оддӣ гузаронидан мумкин аст. масалан аз шахси бемор хоҳиш карда мешавад, ки табассум кунад. ҳангоми хандидан лаби беморони дучори сакташуда каҷ мешавад. ҳамчунин дар вақти ҳарф задан суханонро ба душворӣ такрор мекунанд. дар ин ҳолат ҳар чӣ зудтар ба табибон муроҷиат кардан лозим аст. خیلی گفتیم سکته معاینه سر جدا میشه. نشونه هم از زاویه وابسته از بیماری هست. اگر سکته خونریزی باشد نشونه ها همون نشونه سکته خونریزی تستر بر نظر میرسد. چرا؟ برای که بیمار رگ معاینه سر کفید به بیرون میرسد بر قید کنی زیاد، درد سخت سر، بلند شدن حرارت بدن، بعد سرخشوی روی آدم، بعد بلند شوی فشار خون. این با یک نشانه سکته خونریزی است. همون نشانه سکته کمخونی بسیارتر بیماری‌هایی که سکته کمخونی دچار میشه، این بیماری شب بسیارتر رو میاد. شب ده همین شب ده بیمار بگو خواب میکنه در جوش، سحر میخیزد دست پوچش کار نمیکنه، گپزنیش قین است. یک بار دست پوچه کار میبره، سخنرانی میمونه. بیمار از فروبری اما خروکش خورد کردن نمیتوند، از جوش خیسته نمیتوند، لب کشول میشه، به یک طرف کج میشه، چشم کجیو میشه، برای که از دهان آب میره. این یک علامت هایی که ما به بیماری سکته کمخونی وابستگی دارد. агар дар солҳои пешин ба гурӯҳи хатари гирифторони бемориҳои сактаи мағзӣ шахсони синну соли калон шомил бошанд, тибқи мушоҳидаи табибон дар солҳои охир ҷавонон низ ба ин бемориҳо мубтало мешаванд. омилҳои зиёде вуҷуд доранд, ки боиси пайдо гаштани маризии сактаи мағзӣ дар кӯдакон ва ҷавонон мебошанд. дар солҳои пеш ин бемориҳо бештар дар синни соли калон ба мушоҳида мерасанд ва мутаассифона дар солҳои ахир аз таҳлилҳои гузаронадаи ҳисоботҳомо, аз таҷрибаҳое ки мо беморон таҳлил мегузаронем, муайян шудааст, ки чунин беморон ёр шуда истоданд ва ин чунин вобаста ба пеш рафтани тараққиёти имрӯзаи Тоҷикистон ва шакли дастрас будани томографияҳои майнаи сар, мо ҳозир таҳлил кардастем дар бемороне ки кӯдаканд баъд аз таваллуд ва бемороне ки муддатҳои дароз бо ташхисҳои фалаҷи кӯдаконаи майнаи сарӣ мегӯем, яъне ДЦП ё дигар бемориҳо, имрӯзҳо ки дастрас бааст ба мо томография компютери, мо ошкор мекунем ки ин дар бемориҳо фалаҷи кӯдаконаи майнаи сар ё дигар бемориҳо не дар натиҷаи ҳангоми таваллуд ё модарзодӣ ё дар вақти ба бемориҳои кӯдакона ягон бемориҳои дигар бемор ба инсул яъне сактаи майнаи сар гирифта шудааст, ки ҳама инҳо ҳозир мо таҳлил карда истода ҳастем ва аз тарафи мутахассисони марказ вобаста ба чунин ташхисҳо корҳои илмӣ рафта истодааст, таҳлилҳо рафта истодааст ва мо саъю кӯшиш карда истода ҳастем, ки мо дар ин синну сол тавбатҳои онҳоро ҳарчи зудтар, ҳарчи хубтар гузаронда шавад, ки дар оянда боиси паст шудани фаъолияти маъюбӣ ва дар оянда бо ҳаёти он одам мо мубориза барем, ки дар оянда азоб накашад дар зиндагӣ
ҳам сатҳи инвалидӣ сатҳи майюбӣ дар мамлакат кам шуд, ҳам вобаста ба оне ки ҳаёти ояндаи онро ба ҳаёти солим бадал гардад. дар шуъбаи асаби муассисаи давлатии маркази миллии тиббии ҷумҳурии тоҷикистон шифобахш беморони дучори сактаи мағзӣ шуда бо табобат фаро гирифта мешаванд. дармон бо назардошти ҳолати бемор ва навъи беморӣ ба роҳ монда мешавад. бемор набизода 2001 соли таваллудаш мебошад бо ташхиси сактаи хунрезии зери пардавӣ аз числои 25 январи моҳи равон бистарӣ мебошад ва собиқаи беморӣ 3 рӯз боз бемор мебошад. ба маркази мо бо шикоятҳои дарди сахти сар, дил, беазурӣ, қайкунӣ, беҳолӣ, бемадорӣ муроҷиат карданд. баъд аз гирифтани акси компютери томографияи майнаи сар дар бемор нишонаҳои хунрезии субарахмдалӣ зери пардавӣ ба мушоҳида расид. баъдан беморро бистарӣ кардем. дар динамики рафти табобат аз тарафи мутахассисон бемор пурра муоина карда шуд ва тамоми таҳлилҳои лабораторӣ ва ташхисотҳо гузаронида шуд. дар натиҷа баъд аз муайян кардани ташхиси асосии беморӣ ва бемориҳои ҳамрадиф, маърузаи якҷоягӣ бо иштироки мудири кафедра, профессори кафедра ва якҷоя бо табибон шакли табобати беморӣ муайян карда шуд. баъдан табобатро ба бемор сар кардем ва дар дуюм рӯзи табобати беморӣ ҳолати бемор беҳтар, дар бемор бетоқатиҳои бениҳоят бисёр ба мушоҳида мерасид, айни ҳол ором, дарди сар бартараф шудааст ва табобатҳои асосие ки вобаста ба ташхиси бемория табобат рафта истодааст. табобати сактаи мағзи сар маҷмӯи чораҳои ёрии таъҷилӣ ва давраи барқарорсозии тӯлониро дар бар мегирад ки марҳила ба марҳила гузаронида мешаванд. духтурон одатан ба беморони гирифтори сактаи мағзӣ доруҳои гуногуни нейропротекторӣ таъин мекунанд. ташхиси дуруст ва дарёфти макони дақиқи сактаи мағзӣ, инчунин маълумот дар бораи ҳаҷми бофтаҳои вайрон шуда ба табибон имкон медиҳад ки усули дурусти табобатро интихоб кунанд ва оқибатҳои вазнин пешгирӣ карда шавад. ба ғайр аз пурсиш ва муоинаи бемор, ташхиси махсуси ҳам майна ва ҳам дилу рагҳои хунгарро гузаронидан зарур аст. ёрии аввалин аввал беморро фишори хуни беморро дидан дар кор. якум фишори хуни беморро мутадил кардани фишори хуни бемор. дуюмш ки бояд ёрии таъҷилӣ даъват кардан дар кор. ин бемор беморие ки бояд табобат ба беморхона гирад. ин хона табобат кардан ин мушкил аст, ки табобат кардан намешавад беморро дар хона. барое ки ҳозир як намуди табобати ҳозиразамон мегӯянд, омадаги ҳозиразамон аст. ин як табобати тромболизис мекунад. Тромболизис ин мо вақте ки сактаи камхунӣ шуд, хун раг маҳкам тромб образоват мешавад. бояд мо доруи ҳаст ки то 5-6 соат мо бояд доруа гузаронем, ҳам тромб об шавад. тромб ки об шавад, бояд ҳамон сасуд кушода мешавад, хунгардиш бо гашта бас барқарор мешавад. ҳамон бемор мобайни 5-6 соата соз мешавад, ҳамон аломатҳои бемор гум мешавад. ин табобат ҳам барои бемор хуб аст, тез барқарор мешавад, ҳам барои нигоҳубин мекард, ҳам барои давлат хуб аст ки инвалидизатсия беморие ки инвалидизатсия кам мешавад, ҳамон ногироншавӣ, ногирон майюбӣ кам мешавад. ин ҳам табобата мо дар дигар давлатҳо рафта мо барои ҳамин чиз хонда, барои чиз таҷҳизотҳо тайёр карда омадагем, мо бояд ҳамин чиза бароҳамон созем. ин як намуди табобат ки бисёр хуб ҳаст барои ҳам бемориён, ҳам барои давлати мо бисёртар хуб ин табобат аст. ёрии аввалин ин дар беморхона бояд расонидан дар кор аст. агар вобаста аз сактаи майнаи сар, агар хунрезӣ бошад бар майнаи сар, таъҷилан ҷарроҳӣ гирифтан дар кор аст. ба ҷарроҳии майнаи сар, ҳамон хуне ки рехтагӣ аст, боз майнаи сар гирифтан дар кор аст. фишори нурини майнаи сарро кам кардан дар кор аст. барои майнаи сар ҷойи озод кушодан дар кор аст ки фишори варами майнаи сар натиҳад, оянда оқибатҳои безеб оварда нарасонад. фалаҷи дастпою ҳамон хӯрок хӯрдан, ҳамон чизо барқарор шавад. мағзи сари инсон ба шарофати робитаҳои нав байни нейронҳои солим ва ташаккули занҷираҳои нави иттилоотӣ
قابلیت معینی طبیعی برقرار شوی دارد. این خاصیت معینه نیروپلاستیکی نامیده می شود و آن را در روند برقرارسازی استفاده کردن ممکن است. یکی از عامل‌های اساسی صبرانکی هر یک برنامه برقرارسازی منتظم اجرا کردن مجموعه مشق‌های لازمه، یعنی تعلیم دادن ملکه‌های نو به شخص گرفتار سکته مغزی می باشد. گرچند که عامل‌های معینی خوف همچون سن و سال، جنس، ارثیت و قومیت اداره نشوندند، بیماری دارای خوف سکته با آغاز کردن طبابتی که این روند را نظارت می‌کند و انتخاب طرز حیات سالم می‌تواند آنها را کم کند. از جمله راه‌های پیشگیری عامل‌های خوف برای بیماری‌های سکته مغزی اینهایند: ترک سیگارکشی، کم وزنی، فعالیت زیاد جسمانی، کم استعمال کردن مشروبات، استفاده نبردن مواد مخدر و غیره. با رعایت چنین قاعده‌ها انسان می‌تواند خود را از مبتلا شوی و بیماری‌های سکته مغزی امن نگاه دارد.